ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Ин барномаи чӣ бояд кард аст ва ман ҳуқуқшинос Ҷамшед Ёров ҳастам ва дар ин рӯз дар бораи амалҳои шумо ҳангоме ки ба хонаи шумо шахси ношинос ба хонаи шумо даромаданӣ ҳаст, худро корманди милитсия ё ки корманди ягон мақомоти қудратии дигар муаррифӣ мекунад. Дар ин маврид чӣ бояд кард? Агар тамоми амалҳои шуморо ба гурӯҳ тақсим кунем, се кори асосӣ ва муҳимро шумо бояд кунед. Якум, ҳеҷ гоҳ дарро ба ҳар як шахсе ки гӯяд ки ман корманди амният ҳастам, ман корманди прокуратура ҳастам ё ки милитсия ҳастам, накушоед. Ин барои бехатарии шумо аст. Якум фаҳмед ном, насаб, рутба, вазифа, ҷойи кори ҳамон шахсро пурсед. Агар корманди ҳаққонии мақомоти қудратӣ бошад, нотарсида бояд ба шумо ин маълумотро диҳад. Пас он метавонед шумо агар суроғаи ҷойи кори ӯро донед, мисол мақомоти милитсияро, ё ин ки агар суроғаи кориашро надонед, метавонед ба рақами телефонии кори қисми навбатдориро аз ҳамон одам гирифта ба қисми навбатдорӣ ҳамон ташкилоту муассисае ки ӯ омадааст занг занед ва пурсон шавед ки оё дар ҳақиқат чунин коргар дар онҳо вуҷуд дорад ё ин ки не. Ҳамин коргар айни ҳол ҳамин рӯзу соат дар рухсатӣ ҳаст ё ин ки не. Ва баъд аз он ки шумо посух гирифтед ки дар ҳақиқат чунин коргар вуҷуд дорад, чунин коргар ҳаст ва ин коргар дар рухсатии меҳнатӣ нест, яъне ки дар вақти иҷрои фаъолияташ ҳаст, шумо метавонед ки ба қисми сеюми амалҳоятон шурӯъ кунед. Вале агар гӯянд ки не, чунин инсон нест, ё ин ки ин одам дар мо нафақат ки кор намекунад ё ин ки дар рухсатӣ аст, шумо як бора метавонед ки аризаи шифоҳӣ диҳед ки шахси ношинос маҳрамияти манзили шуморо вайрон карда ба хонаи шумо бо роҳи фиреб зада даромаданӣ аст ва ариза пешниҳод кунед, суроғатонро гӯед, омада кормандони мақомот ин масъаларо ҳаллу фасл кунанд. Ва сеюм ҳолат ва сеюм амале ки шумо иҷро карда метавонед. Вақте ки муайян карда мешавад ки дар ҳақиқат ин корманд, ин шахсе ки ба хонаи шумо даромаданӣ ҳаст, бо шумо гӯё суҳбат карданӣ аст ё ки чӣ амалеро иҷро карданӣ ҳаст, корманди мақомоти қудратӣ ҳаст, дар мақомоти қудратӣ кор мекунад, рухсатӣ нест, шумо метавонед ки ба ғайр аз пурсиши нишон додани ҳуҷҷатҳои ӯ метавонед аз ӯ сабаби омаданашро пурсед. Агар сабаб кофтукоби манзили истиқоматӣ бошад, агар аз назаргузаронӣ ягон ашё бошад ё ки худи манзил бошад, шумо бе ягон тарс, бе ягон оқибати бад барои худатон метавонед ки бешубҳа талаби қарори асосноку муҳрдори судиро талаб кунед. Агар чунин қарор набошад, шумо метавонед онҳоро ба манзили истиқоматии худ роҳ надиҳед. Агар суҳбат омаданӣ бошад, метавонад аз паси дар ҳам суҳбат кунанд, овоз меравад. Барои ин шарт нест ки ба манзили истиқоматии одам даромада дар даруни хона бо шумо суҳбат кунад. Яъне ки се амал. Якум, боварӣ пайдо кардан ки ҳамин ашхос корманди мақомоти қудратӣ аст. Дуюм, фаҳмидан, занг задан ба мақомоти қудратӣ ки ҳамин шахс дар мақомоти шумо кор мекунад ё ин ки не, рухсатӣ ҳаст ё ин ки нест ва айни ҳол дар куҷо аст. Сеюм, пурсидани мақсади омадани ин коргарро. Агар мақсад кофтукоби манзили истиқоматӣ, аз назаргузаронии ягон ашё ё ин ки худи манзил бошад, ягон амал вобаста ба манзили шумо бошад ва иҷозати дахлдори судӣ дар дасти онҳо набошад, шумо метавонед онҳоро ба манзили истиқоматиятон роҳ надиҳед. Агар мақсад пурсу пос бошад ё ки суҳбати оддӣ бошад, метавонанд аз паси дар ҳам суҳбат кунанд. Дар дигар ҳолатҳо шумо метавонед онҳоро роҳ диҳед. Албатта ки роҳ додан ё роҳ надодан ин ба ихтиёри шумо ҳаст. Мо фақат аз ҷиҳати қонунӣ гуфтем, то ин ки ҳам шумо ҳуқуқ ва озодиҳои худро донед ва ҳам водор кунед ки намояндаҳои мақомоти қудратӣ дар Тоҷикистон ба риояи қонунҳо ақлан шурӯъ кунанд. Бо шумо ман будам Ҷамшед Ёров.